холи буд аст. Фикр кардам мактабои мо пурраку. Мактабои ино хеле холи буд аст. чанд сол гузашта ки шавҳари ман омада ёдоварӣ карозиянд ки мактабоя ина Фотимагул тамиралан унҷа ба ина инҷа мактаби шавҳарам. Чанд вақт будам омадагӣ будем. Показываю я вашу школу. Ну, короче, здесь не видно. Где усталча, ошна будас усталча мондия. Хеле ин пешаш, пишташ ба рафтагӣ будем, ин тарафаш бад. Хеле мактаби холи будааст. Фикр кардам мактабои мо пурраку. Мактабои ино хеле холи будааст. чанд сол гузашта ки шавҳари ман омада ёдоварӣ карозиянд ки мактабоя ина Фотимагул тамиралан унҷа ба хеле мактаб пушташ ба будем. пишташ ба стадионам хеле ҳаст. пешаш ҳам хеле холи. не ям ха дарахтош бисёр ки мактаба қариб маҳкам мекунад. хе мактабаш калон. инҷа пеш гимназия будаги. ҳозирам хе гимназия не ки инҷа ба чӣ мегӯяд
ҳозир вай шудан қин дохил шудан қин фақат ҳамин гирду гӯшаи худаша мегирад. агар ки дурба бошӣ намегирад. агар ки хоҳӣ ки ҳаминҷа ба дохил шавӣ бояд бачаат пешакӣ подготовка ба биёяд пулакӣ тайёр кунад. агар тайёр кунад агар кати баъд ҳамон вақт метавонӣ ҳамин мактаба дохил шуда бо ҳамонам озмун кати агар озмуни ҳамон омадагиҳо ба гузарад баъд метавонӣ ҳаминҷа хонӣ не ки дарсош бениҳоят қин вазмин тарафошам нишонтия намхале бишташ мерафта бошанд ки мебуромадаги боша инам хале ин ман инҷаба камера дорам камера карусям буромада ҷанг намекарда бошам ин ҳаминҷаба камераш аст намхале Потім гулак. Ку-ку. Не ку-ку гуся. Ку-ку. Баба. Баба. Потім гулак баба. Баба. Чужику. Ваш ба садик будас? Инҷа бошад залаш. Мо буромадем ин тарафаш. Инҷа бошад зали мактаб, зали спортивниш. Ана кози он тарафаш кати рафта дароимад дар кати стадионаш меша. Хонаочаш ба вай монда омадем пирока. Гиздост ки ман ба пираша гуфтам. Инҷа пушти садикошон. ҷавошро хоначавою ҳама чиш ҳаст барои кӯдакон инҷа шароиташ наст ана инҷа ҷои анаку стадионаш инҷа ҳама футбол бозӣ Фатима хона хобашон бурд инҷа ба мондаму гуфтам плашадка ва Тамерлана нигоҳ кунам то дадош омадана мехай плашадка инҷа мегӯянд домое ки Ленин зиндагӣ кардагӣ аз ҳаминҷа революция сар шудагӣ гуфтам хеле шавҳарам нақл мекунам мебиём инҷа плашадка аст немқа плашадкаи майдяк мес Фотимаҷон хона рафтам қамонда шудагӣ бечора хобаш бурд инҷа меха дарошкашашро будаст ки дарахт херахшро караги ҷава кадоме чӣ мегӯяд овозхонӣ гароз овозаш қатъи шунавонем овози мошинкати хеле Тамерлан ҷӯшта бошад на ин тарафи плашадка гирди плашадка гул караги ҷоҳои хушро бачи манам дига ме қатори бачаҳои калон бозӣ кар Тамир выбройся Тамир выбройся ёфтако ёри ҷойрагиша қатина инҷаш чӣ мегӯяд ҷойрек бозӣ барои кӯдакҳои майда инам хеле имрӯз ҳаво гарми нағз караги ки нек шамолакаш ҳаст ана инҷаш ба тренажерный залам доштиян берунба хале ман инҷа ба неки пушташ ба нагузашта будам ягон бор инҷаш ба теннис будаса инҷаш ба вай тренажерный зал